Sadi. Команда нафет. Бонго капитан команда ина дӯстони азиз. Манижа? салому алайкум дӯстони азиз. ба шумо билетҳои арзон дар кор боша? Марҳамат ба ватсапи авиакасия Шаҳноза занг бизанед. билетҳои арзон ва боваринок аст. Саломат бошед дӯстони азиз. Имрӯз бозии Медилига бори якум, бозии якумай мо аз дастаи тими Суроой бо ҳамроҳи Дилшод манижабону дар ҳамин команда бозӣ мекунем. Қурбон Нигматов ҳам ҳаст хишам. Бале. Рақами 94. Бале. Ина пиштимол кишо. Иншолло боварӣ дорем ки чемпион мешавем. Sadi. پیش منیجا میریم. команда چی خلق کردی команда؟ команда беҳтарин ай, састав ба дараҷаи олия, ҳама футболистои беҳтарин ам. Мо айё боварӣ комил дорем. Бисёр бозӣ нақ мешавем. тренертон ки капитан команда нафаҳмидам. Бонго капитан команда ина дӯстони азиз. дар ҳар як команда дар бозии Медилига бояд як духтарӣ боша. Мо интихоб кардем менеҷера дар командаи Суроой. Номнавис ҳама ҳаста. Менеҷерон номнавис ҳесу бозӣ мекунад. ҳамроҳи фарзанда шумо бедид. Горши! Гардон да гагани гол мешид. Қурбон Нигматов. Рафтем. бозингари мо акай Суробҷон Зашити Зуран заминихти як-якум медорем. Манижа? бовари комил дорем.